Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Апаҳо, акаҳо, модаро, хоҳарони азиз, ин видеообращение ма ба кулли мардуми ғарибе ки тамошо мекунед амира саломи хидмат ба ҳаматон мерасонам. Бародарои азиз, канали Хайри Муҳоҷир дастем. Гуфтани он ҳастам ки бародарои азиз, ман якчанд ҷои кор пешниҳод кардам. уҷо ҷои корда одам мақсад пур шидагият ки одам намегирад, занг мезанад, мақсад акай фалон реклама дидем, акай фалон реклама дидем, мақсад барои ҷои кор. ва ҳамин гуфтани ҳастам ки илтимос бародаро, апаҳо, акаҳо, касе дар ки ҷои кор дорем, илтимос ина номер мебура болои экранда, ватсапам дорам, мақсад дар ҳамин номерам занг бизанед, ина инстаграм намҷа мебура, ё ки дар инстаграму бинависем. илтимос ай ҳаматон хоҳиш мекунам ҳамчун бародар, апа, ака, хоҳар занг бизанем, дастгири якдигар шавем ки бениҳоят модаро, апаҳо, хоҳаро, акаҳо, бародарои азиз бениҳоят мақсад беҷои кор бисёранд. барои ҳамин илтимос яр ягон ҷо заводай, фабрикай, складай, чӣ коре бошад набошад, чӣ коре бошад набошад, пешниҳод як одама мегиранд, ду одама мегирад, 10 одама мегирад, 5 одама мегирад. илтимос аз шумо хоҳиш мекунам, мақсад занг бизанед ки дар ин ватсапам бинависед, ки дар инстаграмам бинависед, мақсад пешниҳоди бародарон мекунем, бародарон барои соҳиби як ҷои кор, мақсад соҳиби як ноламон шавад ки мақсад мо барои мастӣ, мақсад Москва ё ки рами Россия ҳастем, гиҷое ки набошад барои мастӣ омадагӣ нестем, ҳама барои як ноламон, барои як зиндагиша пеш бурдан. барои ҳамин қаз ҳаматон хоҳиш мекунам бародарон, апа, ака, хоҳаро, ҳамин видеоро паҳн мекунем дар ҳама ҷо. имо дори, ватсап дори, фейсбук дори, чӣ сайтҳое дори, просто бидро падилисташ ки дар ҳама бибина ки як бародари бекора, як бародари ҷои кор дора, намедона одам якҷо биёва, мақсад мебина видеоро, мо дар занг мезанем ки қавиқ одам дар кор дамҷа коригар, мақсад мо видео карда пешниҳоди шумо мекунем, шумо мерем кор мекунем, мақсад соҳиби як ноламон мешавем. барои ҳамин қад медроем фикратон обязательно фикратон дар комментария бинависен ва лайка бимонем ки видео ба лайк барои видеоро пеш бурдан аст ки видеои мо паҳн мешавад, друзья ба друзья хел меравад. барои ҳамин қад бародарои азиз, хоҳиши ман шумо ки видеоро паҳн мекунем дар ҳама то бибинана. ҳама мақсади асосии мо барои чи Хайри Муҳоҷир монем ки халқи ҳамин муҳоҷир ҳама якҷоя шида дасти якдигарро бигирем. ва касое ки беморен, касален, мақсад чиен, ина номеро, мақсад ҳамин номеро дам метонед дар ватсапам бинависен, мушкилиётона ҳаракат мекунем, биёем, мақсад суҳбат мекунем ба тариқи интернет, метонем видео мекунем ва картотона мемонем, номеротон мемонем. бародарои ғариб ҳама каса дасти якдигар метонем бе интернетам, мақсад агар мақсад ягон мушкили сабуктарак бошад, бе интернетам метонем ки мушкилотона ҳал кунем. барои ҳамин қад бародаро, апа, хоҳарои акаҳо азиз, илтимос аз ҳаматон хоҳиш мекунам, ҳамчун бародар, илтимос ҳамин видеоро паҳн кунед дар имо, ватсап, чӣ сайти паҳн кунед ва фикратон обязательно дар комментария бинависен. шояд ягон фикри хубе ягон бародар ё апа ё хоҳаре бошад. барои ҳамин хоҳиш мекунам ки имрӯз бояд мо дастгири якдигар бошем. асобина хоҳаро, апаҳо, модарои азиз ки дар бисёрош дар кӯча мемонанд, касе фиреб мекунад, ҳамин хел асобина бояд дасти модаро яъне заифоро бояд мо бигирем. барои ҳамин қадр илтимос, хоҳиш, бояд ҳама як мисли яъне мушт шавем, якҷоя шавем. саломи хидмат ба ҳар яктан мерасонам. дар ки ҷое бошем набошем, дуогӯи мо бошем ва мо дуогӯи шумо ҳастем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.